як фасл хушрӯгии худро дорад, лекин баҳор ин ҳақиқатан зебогӣ. Бинобар ҳамин мумкин ҳамин баҳорро моҳи мартро гирифтагӣ ва рӯзи бонувон интихоб кардагӣ, чунки аз ҳама зеботарин фасли сол аст. Все мы должны быть благодарны этому, что рядом с нами есть родители, мама и папа. модар сафобахшандаи ҳаёт буда аз ҳама қиматтарин шахс дар олами ҳастӣ мебошад. Мама является моим мотиватором, моим примером по жизни. тамоми бонувони тоҷикистонiyonро, тамоми варзишгаронро бо ин рӯзи бонувон аз самими дил табрик намоям. ба онҳо саломатӣ, бурдбориҳо таманно менамоям. зебунисо рустамова дар таърихи тоҷикистон аввалин занест ки дар чемпионати ҷаҳон медали тиллоро ба даст овардааст. моҳи июли соли 1975 варзишгари номаълум аз тоҷикистон зебунисо дар мусобиқаи инфиродӣ ва гурӯҳӣ аз намуди камонбарӣ дар чемпионати ҷаҳон дар швейтсария медали тилло ба даст овард. имрӯз мукофоти олӣ аз камонбарӣ дар тоҷикистон ба номи вай гузошта шудааст. варзишгар будам, барои ман ин идҳом набуд, чунки мо ҳамеша дар машқу тамрин будем. бинобар ҳаминро имрӯз ид мекунем ва гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз зани тоҷик агар ба ақиб назар кунем, ба таърих назар кунем, занҳо барои ҳуқуқ баробар ҳуқуқи худ мубориза мебурданд. имрӯз зани тоҷик, умуман тоҷикистониён агар бинем, агар аз тарафи президенти давлатамон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон мавқеи зан дар ҷомеаи худашон ба мо як дастгирӣ намуда, тамоми занҳоро дар тамоми соҳа мо имрӯз занҳоро мебинем. ва ман вақте ки артиши миллӣ мерафт 23 феврал ва дар он ҷо қатори дар сафи онҳо бонувонро дидам бо либосҳои ҳарбӣ ва як бо ифтихор ба ин нигоҳ кардам. Як ҳаловат мебарӣ ки зани тоҷик имрӯз метавонад ҳам дар артиши миллӣ ҳам бошад, хизмат намояд. дар ҳамаи соҳаҳо. агар мо ҳозир бинем, агар варзишам пеш фикр мекунанд ки ин як намуди мардҳо ҳаст, чунки фақат гӯштингириро намоиш медоданд. имрӯз лекин бо ифтихор мегӯям ки аввалин тоҷике ки чемпиони ҷаҳон шуд, ин зани тоҷик аст ва бо ҳамин ифтихор мекунем. ва имрӯз Мавзуна Чориева ки масалан як духтари давраи истиқлолият аст ва мо бо вай фахр мекунем ки дар бозиҳои олимпӣ тамоми роҳи ҳамин истиқлолиятро тай намудааст ва ба чунин дараҷаи баланд ноил гардидааст. бо як ифтихор номи ӯро ҳам имрӯз мегирем. албатта ҷоизадори бозиҳои олимпӣ аст ва бинобар ҳамин ҳам мехостам ки сафи духтарҳо дар ҳама соҳаҳо зиёд шавад ва ба духтарҳо таманно дорам ки дар кадом ки соҳа набошанд, бо як муҳаббат маърифати худро зиёд кунанд, касби худро беҳтару дӯст доранд, омӯзанд ва бо як муҳаббат дар тамоми соҳа барои ватани худ, барои Тоҷикистон хизмат намоянд.
қаҳрамони навбатии мо узви мунтахаби бонувони тоҷикистон оид ба футбол Карина Мирзоева мебошад. бо Карина дар оғози моҳи март дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе вохӯрдем, ки ҳамроҳ бо ҳамдастагонаш ба як мусобиқаи байналмилалӣ омодагӣ мегирифт. Мне было 11 лет. Ну, я была маленькой девочкой. Играла также со всеми ребятами во дворе и с девочками. Играла с ребятами, но в один миг меня заметил мой тренер Гасымова Зебуховна. Она жила неподалеку от моего дома. Она заметила, что я такая девочка, ну, непоседа, грубо говоря, играла с мальчишками. Она меня привлекла к свою команду. Я пришла в команду. Были девочки уже в команде. Родители мои хорошо отнеслись, так как мой отец бывший игрок. Он тоже играл в Таджикистане, он был вратарем. Мирзоев Мухин. И он нормально отреагировал на это, тем более вид спорта футбола. В семье не единственная девочка из семьи, которая занимается спортом. Мама поначалу, она как бы относилась не очень хорошо, говорила, дочь, давай что-нибудь другим займемся, не футболом. Но с этим потом она смирилась, уже все хорошо. И она приходит на мои игры, болеет также, поддерживает меня. Моя поддержка – это моя семья. Карина аслан дар растаи футболи бо унвони Зебунисо тамрин мекунад. Я играю за Душанбинский клуб Зебунисо. У нас атмосфера в команде очень хорошая. Мы никогда не грустим. Грустить – это не наше вообще. Перед играми у нас обязательно мы веселимся, веселим друг друга, чтобы не унывали, не грустили, приходили в себя. И мотивируем друг друга. Также и в сборной. то имрӯз Карина Мирзоева бо дастаи мунтахаби бонувони Тоҷикистон дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардааст. Первые мои международные игры были Ю-16. Был турнир Кубок Надежды. Это было в Киргизии. Мне тогда было лет 13. Вот. Мы там заняли 3-е место в этом кубке. После этого, после молодежки, меня позвали в национальную сборную. Мне уже было 14 лет. Я была самым молодым игроком, уже играла за национальную сборную Таджикистана. Кошиши Карина Мирзоева. У себя в клубе в Зебунисо я играю в нападении, в правого нападающего, а за сборную я играю в правого защитника. Поначалу я начинала с защиты. Но, как бы сказать, я и скоростная, и есть техника, и владение мячом, все это. Иногда я подключаюсь вперед, но большинство я у себя в клубе переключилась в нападение. Карина на танҳо дар футболи калон, балки дар дастаи бонувони футзали Тоҷикистон низ бозӣ мекунад ва то имрӯз тавонистааст, ки дар ин даста голҳои зиёдеро ба самар расонад. Футзал, как мы уже играем, 3-й год. Первый турнир по футзалу у нас проходил в 2019 году. Тогда мы играли Ю-19, а во второй раз мы выступали уже в 2021 году, уже национальной сборной. Тогда мы результаты не показали, но на 3-й раз в этом году, в 2023 году, Новый год, новое начало, мы показали свой результат в Ташкенте. Да, мы показали хороший результат. В этом турнире я отличилась, я забила 2 гола. Играли мы против Киргизии, это была у нас финальная игра. Мы должны были их выиграть. У нас была стратегия. Выходим на игру и выигрываем. سرخپوشای تاجیکستان کارینا ضربه میزند و گل. بالاخره توانستند که فوتسال باز بانوان منتخب تاجیکستان در حساب با تفاوت 2 گل پیشرفت کردند و کارینا میرزویeva توانست که در باخوری امروزه дубль را به نامش ثبت نماید. Кроме футбола я также учусь на архитектора. В свободное время занимаюсь разными делами, там, допустим, помогаю своей маме. Мама у меня портниха. Да, она отшивает европейские вещи.
Я ей помогаю. Также она в прошлом была дизайнером, создавала свою коллекцию. Я с ней помогаю. В свободное время я с ней. Все мы должны быть благодарны этому, что рядом с нами есть родители, мама и папа, они живы. Вот это жизнь для меня, что они со мной рядом. Но жизнь надо прожить достойно, никого не предавать, быть хорошим человеком на этом свете. Вот это жизнь для меня. мутриба ҳотамӣ аз кӯдакӣ машқи шоҳмот бозӣ мекунад. то имрӯз дар миёни бонувон тавонистааст ки 8 маротиба чемпиони ҷумҳурии тоҷикистон гардад. ман дар оилаи шоҳмотбоз ба дунё омадам ва модари ман мураббии аввалини ман аст ва вақте ки ягон ид маҳфил мешуд дар хона бо хештаворҳо ҷамъ мешудем ва дар он ҷо шоҳмот бозӣ мекардем. як муҳити солим, як муҳити нағз буд. тағоҳоям, холаҳоям ҳамашон шоҳмот бозӣ мекунанд ва ман дар ҳамин хел муҳит калон шудам ва аз 10 солагӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ шурӯъ кардам бозӣ карданро. мутриба дар чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок кардааст ва дар яке аз ин мусобиқаҳо тавонистааст ки соҳиб ҷоиза гардад. ҳар як мусобиқа барои худ як хотираҳои хуб дорад. бо бурду бохташ яъне мо талош кардем ки натиҷаи хуб диҳем. ба фикрам мусобиқаи фаромӯшнашаванда метавонам гуфта хотирмон ин соли 2007 дар шаҳри Шероз дар ҷумҳурии исломии Эрон баргузор гардид. дар он ҷо мусобиқаи осиёӣ байни 20 солаҳо писарон ва духтарон буд ва ман сазовори ҷои сеюм гаштам. мутриба фасли баҳорро чун як айёми бедоршавии табиат дӯст медорад. баҳору модар бо ҳам тавъаманд. беҳуда нест ки иди модаронро маҳз дар ин фасл ҷашн мегиранд. зиндашавии табиат фасли баҳорро бисёр дӯст медорам. ҳама чиз аз нав мешукуфад метавонем гуфт. ва ҳам боз дар ин фасл мо рӯзи модарро ҷашн мегирем. иди наврӯз дорем. модар фариштатар зи тамоми фариштаҳост ва ман орзу мекунам, таманниёт дорам ки тамоми модарон сиҳату саломат бошанд ва дар болои сари фарзандҳояшон. модари ман барои ман ҳам дӯст, мураббӣ, дугона нақши бисёр ҳам калонро мебозад дар ҳаёти ман. ман бисёр хурсанд ҳастам ки ҳамин хел модар дорам дар бари ман ҳаст. ҳам дар мусобиқаҳо, ҳам дар кор, дар ҳама тарафа дар бари ман аст. ҳоло мутриба ҳотамӣ дар маркази шоҳмот ба кӯдакону наврасон аз шоҳмот дарс мегузарад. шумори шогирдонаш низ хеле зиёд аст. имрӯзу дар маркази шоҳмот маҳфили шоҳмот дорем ва бисёр ҳам кӯдакои завқманд бисёр хоҳиш доранд омӯзад шоҳмотро. метавонам гуфтан ки рӯз то рӯз зиёд шуда истоданд хоҳишмандо. айни ҳол мо омодагӣ дорем барои мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба шоҳмот ки байни синни солҳо мегузарад. ҳамаи духтаронро, модаронро табрик гуфта ба онҳо саломатии комил орзу мекунам ва бигзор ки дар дил чӣ орзуи ҳавасе ки доранд
ҷомаи амал бошад. бонӯ бобохонова низ дар маркази шоҳмот фаъолият мекунад. ҳарчанд имрӯз ба наврасон забони англисӣ меомӯзад, аммо дар ин роҳ ибтидои фаъолияти хешро аз омӯзиши шоҳмот шурӯъ кардааст. Я начала играть в шахматы вместе с ребятами. Порой бывает, они читают тексты и параллельно играют в шахматы. Это очень забавно и увлекательно. модар барои ман дар зиндагӣ бузургтарин сармоя аст, мегӯяд Бонӯ. агар дар зиндагӣ тавонистаам ки ба ҷое расида бошам, ҳамааш тавассути заҳматҳои модар аст. Мама играет очень важную роль в формировании и развитии каждого ребенка. Моей героиней и моим примером по жизни является моя мама. И даже сейчас я могу сказать, что я благодарна своей маме за то, кем я являюсь. Когда говорят про весну, я всегда вспоминаю свою маму, ведь она так же прекрасна, улыбчива и красива, как эта весна. зебунисо Рустамова боз ҳам аз бонувон, аз баҳору зебоӣ сухан мегӯяд. аз он шод аст ки имрӯз занону бонувони тоҷик дар ҷомеа нақши худро доранду дар тамоми соҳаҳои ҳаёт сарбаландона фаъолият менамоянд. баҳор ин чӣ гӯем ҳаёти нав, ҳама табиат зинда мешавад. зан ҳам ҳамин хел зебо, варзиш ҳамин варзиш ҳаст ки зан зебо мешавад. бинобар ҳамин ҳам вақте ки баҳор мешавад, ҳама ба берун баромада машқ мекунанд ва худ ҳар гуна бозиҳо. барои ҳамин ҳам наврӯз сар мешуд, чунки одамон шахсиятҳо буданд ки ҳама ба наврӯз омода мешуданд. ҳамин аз 1 март масалан 2 ҳафта 3 ҳафта омода мешуданд ки то ин ки тавонанд дар иди наврӯз худро қувваозмоӣ намоянд. агар таърихро бинем, наврӯз пеш сар мешуд аз камонбарон, чунки ки тир меандохтанд ва ки ба тангаи тиллои афтад ҳамон шоҳи наврӯз мешуд. бинобар ҳамин боварӣ дорам ки ин намуд бо аз нав ба арсаи баланд мебарояд. дастаи мунтахаби ҷумҳурии тоҷикистон таъсис ёфтааст ва боварӣ дорам ки имрӯз тренерони озод мешавад, дар намуди мо ҳам камонварӣ ҳам мешавад, чунки соли 2010 дастури супориш аз тарафи президент шуда буданд ки то ин ки камонвариро рушд ёбад, аз сари нав эҳё гардад ва бинобар ҳамин ҳам гумон мекунам ки имрӯз роҳбарони онро дастгирӣ мекунанд ва намуди камонварӣ ҳам монанди дигар намудҳо масалан ба арсаи пештара бармегардад ва аз ҳам он ҳам зиёдтар мешавад.